салом дӯстони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. тарзи таҳияи шакароб барои беморони диабети қанд. Сараввал оғоз мекунем аз пиёз ва сирпиёз. Пиёз ва сирпиёз дар якҷоягӣ инҳо худ душмани қанди хун ҳастанд. Пиёз ва сирпиёз боиси афзоиши мезони инсулин дар хун мешаванд. ҳар чӣ қадар масрафи ин мавод бештар бошад, қанди хун бештар коҳиш меёбад. ҳам пиёз ва ҳам сирпиёз дар алоҳидагӣ муфид ҳастанд барои поён кардани қанди хун ва ҳам дар якҷоягӣ қавитар мешаванд. аз ин рӯ истифода кардани онҳо дар ин таом хеле муҳим аст ва чӣ қадар ки хурд реза карда шаванд, ҳамон қадар қуввати сирпиёз боз бештар мешавад. дуюм дӯстони ин аст ки ноне ки барои шакароби диабети қанд истифода мекунем, барои ин беморон истифода мекунем, нони сиёҳи гандумӣ ки бо сабус ҳаст ва ин гуна нонҳо дар фурӯш ҳастанд ва ё худатон метавонед бо орди сиёҳи гандумӣ аз ин гуна ноне ки махсус барои беморони қанд ҳаст истифода кунед. аз кабутиҳо бошад аввалан ҷаъфарӣ. ҷаъфариам барои поён кардани қанди хун бисёр фоидаовар аст ва гашниш. ин ҳам барои поён кардани қанди хун муфид аст ва онҳоро мо дар шакаробамон истифода мекунем ва хурд реза мекунем. пиёзу сирпиёзу кабутиҳо ё сабзаҳоро хурд реза мекунем ва баъдан онҳоро бо санг мекӯбем. ин боис мешавад ки ҳам шираву шарбати пиёзу кабутӣ бештар барояд ва ҳам сирпиёз чӣ қадар ки хурд шавад, ҳамон қадар қавӣ мешавад ва ҳамаи ин дар маҷмӯъ оварда ба поён кардани қанди хун мерасонад. ва ба он ҳамагӣ як қошуқ чака мемонем. метавонед бе чака ҳам тайёр кунед, вале камакак чака андозем, боз хушмаззатар мешавад. ва баъдан ба он оби ҷӯшомада истода мерезем. оби ҷӯшида истода муҳим аст, зеро талхии кабутиҳоро мегирад, пиёзу кабутиро мегирад ва обаш ширин мешавад ва шакароб ҳам барои ҳамин аст. ва албатта барои шахсони диабети хун, диабети қанд мо аз нони сиёҳи гандумӣ истифода мекунем ва равғани зағир. равғани зағирро метавонед гарм накарда ҳам резед, вале мо инҷо камтар доғ кардем, онро баъд истифода кардем ва сабзавоти тару тоза истифода мекунем. ҳамаи ин сабзавотҳо дар маҷмӯъ барои поён кардани қанди хун муфид ҳастанд. дӯстони азиз, шахсоне ки диабети хун доранд, бе ин ҳама вақт дар режими ғизоӣ ҳастанд ва аз норасоии витаминҳо азоб мекашанд. вале муҳим он аст ки шахсоне ки гирифтори диабети қанд ҳастанд, набояд бештар аз 200 грамм шакароб хӯранд. яъне ин маънои он надорад ки як табақ хӯранд. ҳамагӣ 200 грамм истеъмол кардани шакароб дар як ваъдаи ғизоӣ иҷозат аст. вале ба ҳар ҳол бо табиби худ машварат кунед. саломат бошед.